ба хориҷа интиқол диҳанд. вале дигар ин кор чунки мигратсиони картаи работа барои ноболиғон дода намешавад. ҳамон ҷое ки ҳалнома баровардагиаш шуморо запрет кардагиай. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ҳатман дар видео лайк гузорен, бо диққат тамошо кунен. қоидаҳои нав дар Федератсияи Русия барои пул равон кардан мешавад. дар ҳамин бора суҳбат мекунем. агар ягон нафари шумо бихоҳед донед ки патенти шуморо аннулировать кардагиянд ё ки оригинал дар база данияй, номери WhatsApp мебурад, бинависен, проверкаи патент мекунад, ба фоидаи худтонай. 100% мега барои шумо. аз рӯзи 30 майи имсол қоидаҳои фиристодани маблағ аз Русия ба хориҷа тағйир меёбад. бар асоси тартиби нав, шаҳрвандони Русия ва ҳам хориҷиён акнун наметавонанд бидуни кушодани суратҳисоби бонкӣ дар як вақт аз 100 000 рубл бештар интиқол диҳанд. ҳам шаҳрвандои Россия дар дахл доранд, мисол ҳам касое ки паспорти российский доранд, мақсад ҳам касое ки шаҳрвандои хориҷӣ, муҳоҷирон умуман дар назар дорем. дигар агар суратҳисоби бонкӣ, яъне ки шод накушоянд дар банк ба номи худшон, аз 100 000 рубл дигар зиёд пул равон карда наметавонанд. қаблан ин гуна маҳдудият набуд ва хориҷиён метавонистанд танҳо бо шиноснома маблағи мехостаашонро ба хориҷа интиқол диҳанд. вале дигар ин кор имконпазир намебошад. акнун дар вақти фиристодан зиёда аз 100 000 рубл русиягиё ва ҳам хориҷиён бояд ҳама маълумотҳои заруриро ба бонк пешниҳод кунанд. аз ҷумла ҳамёни мобилии онҳо бояд тасдиқнамоӣ ё идентификатсия пурра гузашта бошад. ва инчунин аз шаҳрвандони хориҷӣ вақти интиқол додани маблағ зиёда аз 100 000 рубл мешавад, дар бонк бояд тасдиқ кунанд ҳадаф ва мақсади равон кардани ҳамин пула фаҳмонда бутонанд. мақомоти Русия мегӯяд бо ин роҳ аз қонунӣ кардан ё баровардани маблағҳое мебаранд ки бо роҳи ҷиноят ба даст меоранд пешгирӣ карда мешавад. вале тартиби нав як сабукӣ ҳам дорад ва маҳдудият барои пардохтҳо аз корт ба корт пешбинӣ нашудааст. яъне ки бо тариқи приложения аз карта ба карта и маҳдудият ворид шудагӣ нест. ҳар касе ки ба бонк маблағ интиқол медод ба ҳамин касо тааллуқ дорад. ин буд як информатсияи нав мо хостем барои маълумоти шумо бирасонем. акнун саволҳои шуморо мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. тамошобинони азиз, агар нафаре ки бихоҳад границаи Қазоқистон пересекат кунад, назар ба дигар ширкатҳо шафёро, одамои бо таҷриба ва одамое ки бо нархи арзон мебаранд шуморо, номерошон меброя, занг занен, аз номи Сорбон гуфта гап занен, бо хушрӯтар мақсад бурда меёрандтон. Саидов нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. якчанд бошид менависам, тон ответ наметиҳед. акаи Сорбон, ман 16 сола будам, ба Москва рафтам, 1 сол 6 моҳ истодам, тоқа регистратсияи 3 моҳа доштам. ман частни гуфта диромадам. 29 апрел ба Тоҷикистон омадам. ман рафтаниам ака, ба назди ки мара депор намекарда бошанд, оли 18 сола нестам. шумо мақсади гап ки несовершеннолетний ҳастен, бародари азиз, беамирам ки ғайр регистратсия барои шумо ҳечи лозим намешавад, чунки мигратсиони картаи работа барои ноболиғон дода намешавад, ки мисол ту патент кунӣ ва ту патент кардагӣ ки нест, тира депорт кунанд, хеле гап нест. як нафари дигар нависондай: салому алайкум ака, ман қариб 2 моҳ шидай омаданман, экзамен надорам, метавонам рам экзамен гирам, патент спорам, пешакӣ раҳмат. бале, метавонем рафта. ҳоло он ки 2 моҳ гузаштагиай ҷарима пардохт мекунед барои дер ба патент ҳуҷҷат споридантон. аввал шумо экзамен меспорен, сертификата ки гирифтен, баъд аз пайи патентон мешавем. як нафари дигар нависондай: давомша пешгӯӣ бикун, кадоме накард, баъд аз сентябр чира ждат кунад, кадоме ки чира накард, агар ки патента дар назар дошта бошӣ, баъд аз сентябр аялав депорткунӣ сар мешавад. як нафари дигар нависондай: ака, дар бораи хидмати ҳарбӣ 3 моҳа маълумот медодем. хидмати ҳарбӣ 3 моҳа шидагӣ нестай. дар ин бора дар канали юристиҷаи 01 видеои пурра кардагем, метавонед дар уҷа бидроен тамошо кунед, информатсия бигиред. як нафари дигар нависондай: салом додарҷон, фаҳмидем ки дар Россия дар ошхона тоҷикоро ба кор пикарник намегирифтанд, рост бошад? дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия маҳдудият ворид кардагиянд, махсус барои анҳамин нафарҳои шаҳрвандои тоҷик дар бахши
корои ошхона, корои духтур, корои омӯзгорӣ, дигар корҳо. Бигӯем ки як 20 шаҳри Россия зиёда ҳамин маҳдудиятҳоро ворид кардагиҳад. Раҳмоналӣ нависонад. Акай Сормон, ассалому алайкум. Патенти ман аннулировад шид. Ман 6 моҳ шид омадам. Барам патент карда мешавад? Академия саволи мара ҷавоб диҳед. Не, намешавад 6 моҳ шида бошад. Вақти патент аннулировад мешавад, то 1 сола патент гирифта наметонед. Як нафари дигар нависондай: салому алейкум ака. Чихе фаҳмем, то кая видварения маҳкамай. Запрет на выезда срокша аз иҷа аниқ карда намешавад. Аммо ҷое ки ҳалнома бировардагиҳ шуморо запрет кардагиҳ, аз ҳамуҷа метонистем ки шумо срокша бифаҳмед. Умед нависондай: салом, шуғли аҳолӣ дар куҷои Душанбе? Мегуфтӣ шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Айнида. Ахмедова нависондай: салому алейкум ака. Ман бо патент кор карда истодам. Барои дигар шаҳр рафтан бояд чӣ кор кунам? Барои ба дигар шаҳр рафтан, корат идома додан, шумо бояд аз ҳамун шаҳре ки мерен сафар мекунед, регистратсия ва патентона аз ҳамунҷа дастрас бикунед. иҷозат нест ба як патент дар дигар шаҳр кор кардан ё ба як регистратсия дар дигар шаҳр зиндагӣ кардан. Зинда ва сарбаланд бошед. Саволотона метонед бинависонед. Худо хоҳад барномаи дигар бо саволоро мехонем. Ҳамаша аз шумо ҳама рӯза видеои моро пайгирӣ кардан ва дастгирӣ кардан. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Renderforest.com